Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Имрӯз рӯзи якшанбе аст. Қарор дорам дар бозор якчанд мошинои ҳамин гизала шабанаво гирифтагиём. Дар рӯз дата видео мепартом. Имрӯзаша тамошо кунем. Бо бавегаира насиб кардаги бошад. Бо як видеоига барои шуморо мепартоем. аз ҳамаи бародаро хоҳиш мекунам дар канали мо гуна шавед, лайкора дариқ надорем. ҳама каса лайкора бизанед ки ҳамон одамоне ки лайк наёнанд лайкора бибинанд, ҳайрон шаванд. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. як камеди бошад ҳатман бинависем, мо ислоҳ мекунем. ва як бародармон аз раҷи фурӯшӣ дораст рошна соли 2006 гуфтааст ки нархаш 50,000 сомони номерош дар рӯи экран ҳастай. саломат бошед, худованди меҳрабон ҳаматан нигоҳбон бошад. мегзарем ба тамошои видео. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. солона ҳамагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улами чиходо аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистона ройгон астад. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чиходо мебинед ки тамоми ин чиходо ки шумо дида истодаен ҳама бо нархи оптои барои шумора ҳисоб карда мешавад. Dodge Challenge 2022 солай бародаро, объеми моторош 3.6 бензин. маромат тамошо мекунем состояние беҳтаринаш. як салом шама мегирам, салом шама як тамошо кунем бародаро. залаи бадаи автомат, старт-стоп, поли наворотай, спортивни. Масалан ай ё қад мешаванд бо қафо барои гузаштан даран ё. یا به حد گیزالای بچه باردارو انا نه چند سوفته سکایده خوب 350,000 350,000 سومون نمره کارم میمونم زنگ میزنیم برای شما را بیشتر معلومات میده. نمره چون ابو کا 48 3 تا 3 2 تا 2 на Dodge бародаро 2022 сола беҳад гизалаи бад состоянии. салон шоз як мегирем. Camry 2 бародаро 2007 сол вагонай, объемаш 2.4 дискай заводской состояние жёг. Электропакет, салоныш тоза. Коробкаш автомат.
монитор дора. Сани зур. Чанд та гуфта сирака? 120 бо муомила мешавад. Ҳамин ай номро? На 31 29 29 64. Номар занг бизанед када хатиш муомила кунед. Мошине ки айн ҳол леса метавонед тариқи алиф кредит харидор намоед бардор. Намарамат хушмандо занг зан. Я страджи караван бародаро. Як тамошо мекунем. 10001 1.6 инжектор объемш. Газ, бензин, ардаш. Салон что за? Ҳуҷҷат дорам? Се моҳи дига ҳуҷҷат дорам. 3-4 моҳи дига ҳуҷҷат дошта. Ақибош электропакет. Чихол. Чорта электропакет ҳафтем чихолои нав коробкаш механикай. Кансареш кор мекунад ака? Кансари дора кор намекунад. Фрионуш чидам да. Чанд та гуфтасин шакка? 65 бо муомила мешавад. Номро та мега ака? 94 984 55 55 95 95. Марам занг бизанед када хатиш муомила кунед. Мошине ки айн ҳол леса метавонед тариқи алиф кредит харидор намоед бардор. На як класс бародаро 2008 сол объемш 3.5 ай. На тамошо кунем. На салонш на тонировка ҳам дора. چند تا گفته سیراکه؟ 118 бо муомила мешавад. 4 та электропакет, кожни салон, коробкаш автомат, ина монитор дора. Састани зур. Чихар кидеси. نه 310777 номараман занг бизанед када хатиш муомила кунед. мошине ки айн ҳол леса метавонед тариқи алиф кредит харидор намоед бардора. Toyota Fielder бародаро 2007 сол объемш 1.8 ай. نه вагон SK 1.8 2007 мултирул 94 11 59 11. Ақибош ҳам электропакет.
4 та электропакет, коробкаш автоматай, монитор дора, старт стоп, мультирул, совсем низу, вагонай. چند تا کسی رکا؟ 95 95 تا مگا با معامله میشه. ماشین که این حال دست میتونید طریق الف کردید خریدار نمون بردارم. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16%, бо сомонӣ 32%. Пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонама бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.